дар ҳолате ки нафарҳое ки двойное гражданство дорану дигар барои шумо ҳатмӣ мебошад доштани загранпаспорти российский ҷарима таъин кунанд ва болои и боз выдворениятон кунанд. Барои сеюм ҷое ки билети бисёр мехара 4000 сомон мондагием. Ассалому алайкум ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дар як мавзӯи асосӣ ва муҳим суҳбат мекунем. Фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурси нав сар шидагиай. Ҳамин нафарҳое ки айни ҳол мара тамошо кардесен, аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки аз ҳамин видео бахти худтона бисанҷен, як донаи ва дудонаи билет бихарен. Ма гаптон надорум. Аз ҳамаи шумо боварӣ дорум ки билет мехарен. Салом алейкум бародарои азизу гироми қадр, дар канали ма бозӣ рафтесай. Нархи билеташ 200 рубл, 100 дона призай. Номерое ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷонай сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. Бо дар WhatsApp-аш чекта рӯй мекунӣ. 4 та шоҳҷоиза, якта электромобил соли 2023, якта 012, якта Camry 3 соли 2014, я Мерседеси 211 солиш 2008. Бидро билета бихар бародар. Хоб мегзарем ба қисми мавзӯи асосии имрӯза. Чӣ хеле ки медонен дар Федератсияи Русия нафарҳое ки соҳиби душаҳрвандӣ буданд, вақти ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданд, вақти дар таможни гузаштан загранпаспорти российский мепурсиданд. Ҳоло он ки загранпаспорти российский да печат намемонданд, просто ки проверка мекарданд ки загранпаспорти российский доранд ё ин ки не. Ва дар ҳолати гузаштан дар ҳамун загранпаспортҳои тоҷикӣ печат мезадану шаҳрвандое ки душаҳрвандӣ доштанд баъдан мегузаштанд, меомаданд ва сафар мекарданд ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Айни ҳол тибқи тағйиротҳои нав ҳар нафаре ки двойное гражданство дора дигар аз иҷа пас ба загранпаспорти тоҷикӣ иҷозат наметиҳанд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёяд. Яъне ки загранпаспорти российский дигар ҳатмӣ шидагиай барои бо худ доштан дар аэропорт вақти ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан. Нафарҳое ки соҳиби двойное гражданство ҳастен, шумо ба ҷумҳурии Тоҷикистон омаданда дигар загранпаспортҳои российскитона нишон метиҳен ва дар загранпаспортҳои российский печат мезанану баъдан шумо аз таможни контрол мегзарен барои ба ҷумҳурии Тоҷикистон омадан. Дар ҳолате ки нафарҳое ки двойное гражданство дорану загранпаспорти российский надоранд, ин нафарҳо наметавонанд ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон биёянд барои надоштани загранпаспорти российский. Акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Дар ҳаминҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. Агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан аз кадом шаҳри Русия запрет доранд ё нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан дар Россия патентошона аннулировать кардиянд ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp да муроҷиат кунед. Проверкаи аниқ мекуна ва ҷавобша ба шумо мега. Як кас нависондаи акама договор дорум. Патентам дорум. Чанд вақт дорум ки уведомления рӯй кунам. 17 январ гирифтам патентма. Дар ҳолате ки шумо трудовой договор дорен ва патент дошта бошен, як моҳ муҳлат дорен ки патенти худтона уведомлит кунед. Як кас нависонда ассалому алейкум акаҷон. Оиди авфи муҳоҷирон ягон ахбороти нав шид ё ин ки не? Дар мавзӯи авф кардани муҳоҷирон ҳозирашда ягон ахбороти нав пешниҳод шидагӣ нест бародарони азиз. Як каси дигар нависондаи акаҷон мара 2 моҳ мешава регистратсия надорум. Депорт мекунанд. Дар ҳолате ки шумо регистратсия надорен, вақте ки дастгир мекунанд, метавонанд шуморо ҳам ҷарима таъин кунанд ва болои и боз выдворениятон кунанд. Як кас нависондаи салом ака. Выдворенияро ҳуй карда мешава? Не, мутаассифона кушода карда намешавад. Дар ҳолате ки мисол шумо дар Федератсияи Русия қарор доред ва агар ба ягон асос шуморо выдворения карда бошанд, танҳо дар ҳамин ҳолат мешавад ки ба воситаи ягон адвокат мисол шумо ба мақомотҳои болоӣ муроҷиат кунед ва агар доказат карда бидонед ки бе ягон нарушения выдворения шидагиен, дар ҳамин ҳолат мумкин кушода карда шавад. Як кас нависонда ассалому алейкум раҷон. Як савол дорум. Меган хизмат то 29 сола рашида ростсай? Не, бародарони азизу гироми қадр, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18 то 27 солагӣ муқаррар шидагиаст. Як каси дигар нависондае ки ассалому алейкум аз Санкт Петербург. Фақат билет бисёр гири, приз якта дута гири, не мо занҳо ҷавоб диҳед. Раҳмат.
агар ки шумо бихоҳед автоматически приз бигирен, шумо бояд билети бисёр харидорӣ кунед. яъне ки барои якум ҷое ки билети бисёр мехара, я мошини советский мондагем, барои дуюм ҷое ки билети бисёр мехара 6000 сомон мондагем, барои сеюм ҷое ки билети бисёр мехара 4000 сомон мондагем. шумо и призоро автоматически мегирен ва болои и билетотон бозӣ мекунад, боз ягон призи дигар дар насибтон боша мезанед. як каси дигар навишонда ассалому алайкум ака, оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ мегуфтӣ кай сар мешавад? даъваткунӣ призофи баҳорӣ аз 1 апрел шурӯъ мешавад то 27 мая давом мекунад. собир навишонда ассалому алайкум ака, хизмати алтернативӣ чанд сом мошидаги ҳозир? барои боло рафтани нархи нишондиҳанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ кунанд бо пардохт кардани 54000 сомонӣ дар муддати 1 моҳ метавонанд ки ваени билетшона дастрас кунанд. як каси дигар навишонда ассалому алайкум, дар бораи растамошкаи телефон гап занед, қонуниша чӣ гапай? ҳар нафаре ки телефона бори аввал ба ҷумҳурии Тоҷикистон ворид мекунад, телефон бояд аз қайд гузаронида шавад. яъне ки телефонҳое ки агар ҷумҳурии Тоҷикистон омадагианд ё ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай қарор доранд, пештар бошанд, агар ёда тааллуқ надорад. ҳар телефоне ки дар дигар ҷоҳо нав харидагиен, мисол истифода бурдагиен ё пачка мехарен, меоен ба дар ҷумҳурии Тоҷикистон кушодаш мекунен, ана ҳамиё бояд ки аз расмият гузаронида шаванд. тамошобинони азизу гироми қадр, то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.